Ина, салом алейкум, бардоро. Samsung Galaxy A16 пачка, бардоро, ҳуй кай нестай, хидуиш мекини, 1800 сомон пачка. Ина, акция кагем то ида, бардоро. A16 1800 Қирғанда магазини Акайспон арзон мета, бо плюс ҳамиш хубай магазини Акайспон, ки телефони кӯҳнатон наметен, болош сум метен. Дар хонатон телефони беу дорен ку, чанд се меарза, ҳам бозор дар мақсад мерафтагӣ ҳисобш мекунам, болош сум мети, телефони пачка мегири. На А16 мегири, А15 мегири, А54 мегири, А55 мегири, А34 мегири, С53 мегири, любой телефон. Магазини Акайспон Қарғанда акция карга, медоне ки магазини Акайспон арзон арзон мета. Ина, бием, бигирем, бардоро. А16 1800 сомон дар Қирған акция карга. Бо плюс хубиш дар ки телефони кӯҳна дорен, чанд се меарза бозор даку, мақсад 10 меарза, 20 меарза, чанд се меарза. Телефони кӯҳнатон биёрем, битем, болош нумтен, телефони пачка пачкатон метон. Любой наму телефон дар Қирған магазин Акайспон дора, бардоро. Любой наму телефон, ина, любой Redmi мегири, Redmi Note 13 Pro мегири, Note 14 Pro мегири, любой телефон ҳаст. iPhone овардагим, қубчаш қати iPhone овардагим. Ина, аз 16 800 сум. Лайкҳоро бизанед, видеои наву нав мекунем, шумо намебардоред, дар паноҳи Худо бошед.